чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ миёни Наврасон. Баъд аз ғолиб омадан ҳар як варзишгар аз минтақаҳои худ онҳо сарҷамъ шуданд ҳамакнун дар чемпионати Тоҷикистон. ин роҳе ҳаст ки метавонад варзишгарро ба мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ барорад ва албатта ҳар як наврас имрӯз масъулияти бузургро ҳис мекунад ва вориди майдон мешавад, чунки он ҳама заҳмату талош барои имрӯз аст ва онҳо кӯшиш ва харҷ медиҳанд ки ҳар як он заҳмату он меҳнате ки доштанд онҳоро имрӯз боз ҳам ба нуқтаи ниҳоӣ оварда расонанд ва роҳхат гиранд ба мусобиқаҳои байналмилалӣ ки номи Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ шоиста ва арзанда бароранд. чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ байни наврасони соли таваллудашон 2008 то 2010 дар толори муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои якҳарба тӯли 2 рӯз идома кард. тибқи тартиб сараввал рақобатҳои муқаддамотӣ ва ниҳоӣ, маросими ифтитоҳ ва маросими ҷоизасупорӣ баргузор гардид. барои ба даст овардани зинаҳои ифтихории паҳлавонон аз гӯшаву канори мамлакат ҷамъ омадан миёни ҳам мубориза бурданд. дар ин мусобиқа зиёда аз 540 нафар иштирокчӣ аз ҳама шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ иштирок доранд. ҳадаф аз баргузор кардани чемпионат дар он аст ки мо бояд тими мунтахаби ҷумҳуриро муайян намоем, то ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ дар пеш истода дар нақша гирифта шудааст, онҳоро сафарбар намоем. бартарии мусобиқа дар он аст ки имсол назар ба соли гузашта зиёда 200 нафар иштирокчӣ зиёдтар дар чемпионати мо ширкат варзида истодаанд ва ҳозир бошад вазни 46 ва 50 килограмм баргузор шуда истодааст. хеле қозмоии ҷолиб дида истодаем. тавре ки мо шоҳид ҳастем ки гӯштингирӣ аллакай байналмилалӣ гардист ва қадамҳои устувори худро дар самти байналмилалӣ намуданд ва ба созмонҳои байналмилалӣ баровардани ин намуди суннати мардуми тоҷик мебошад ки мо имрӯз шоҳиди ин ҳашамати гӯштингирӣ гашта истода ҳастем ва боварӣ дорем ки гӯштингирӣ ба тамоми минтақа ва ҷаҳон паҳн гарда ин намуди аҷдодонамонро мо муаррифӣ хоҳам намуд. аз наврасӣ то ҷавонӣ, аз ҷавонӣ ба калонсолии варзишгаронам, яъне ки омода намудани онҳо ба ин мусобиқаҳо мебошад ки мураббиёи мо аз рӯи намуди гӯштингирӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ин самт фаъолияти худро баромонда истоданд ва дар самти омода намудани дастаи мунтахаби кишвар ба мусобиқа ин ё он мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ мо дорем федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон сармураббиёни калонсолон, ҷавонон ва наврасонро доранд ки бевосита бо мураббиён фаъолият намуда чеҳраҳои нави варзишро дар ин намуди гӯштингирӣ интихоб намуда ба мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ сафарбар менамоянд. ин намуди варзиши миллии мо ки ҳамакнун ҷаҳонӣ гаштааст, ҳаводорони зиёдро чӣ дар дохил ва чӣ дар беруни кишвар ба худ дорад. дар ин мусобиқа мухлисон низ баҳри тамошои рақобатҳои наврасон ба толор ҳузур пайдо намуда ва дастгирии онҳо ба паҳлавонон рӯҳияи дигар мебахшид. бовар кунед, имрӯз ҳам сатҳи доварӣ, ҳам сатҳи гузарондани мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ хеле ба дараҷаи баланд мегузарад ва мо миннатдорем аз ҳамин ташкилкунандаҳои ҳамин хел мусобиқаҳо ки бисёртар ҳамин хел ташкил кунанд мусобиқаҳоро бо истифодаи манавар ҳама ҳолатҳоро мебинанд, боварӣ мекунанд. мехоҳем ки боз ҳам ҳамин хел баландтар шавад ва мусобиқаҳои байналмилалие ки имрӯзҳо дар тамоми ҷумҳуриҳо мегузарад, мехоҳем боз бисёртар дар ҷумҳурии худам гузарад ва мухлисон омада ҳамин хел дастгирӣ кунанд. чемпионати Тоҷикистон бо рақобатҳои муқаддамотӣ оғоз гардида, паҳлавонон барои роҳ ёфтан ба марҳилаҳои ниҳоӣ миёни ҳам мубориза бурданд. ҳамин тавр сабқатҳои даври муқаддамотӣ бо нерӯсанҷиҳои ҷолибу ҳайратангези паҳлавонон пушти сар шуд ва маросими кушодашавии мусобиқа доир гашт. дар маросими кушодашавии чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ байни наврасони солҳои таваллудашон 2008 то 2010 намояндаи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, кормандони Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон ва масъулони соҳа
иштирок намуданд. ҳамин тавр рақобатҳои ниҳоии мусобиқа бошад шурӯъ гардиданд. сараввал финали вазни 44 килограмм миёни понувон сурат гирифт, ки барои ба даст овардани медали тилло ду намояндаи дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ Ниёзова Самира ва Ёқубҷонова Бибисоро бо ҳам рақобат намуданд. қуввоозмоии ин ҷуфт дер давом накард, зеро ки Самира сараввал дар оғоз тавонист имтиёзи паҳлӯро ба даст овараду баъдан дар дақиқаҳои аввали сабқат ҳарифашро бо имтиёзи ҳалол шикаст дода медали тиллоро ба гардан овезад ва инчунин ду медали биринҷии дигарро бошад маҳз намояндагони шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ дар ин вазн соҳиб гардиданд. дар рақобати финалии вазни 52 килограмм бошад ду намояндаи хатлон ду Гулхумори Зафар ва Нозанин Шодиева дар муқобили ҳам қарор гирифтанд. барои ба даст овардани ҷои аввал ҳарду ҳам талошҳои зиёд намуданд. ибтидо Нозанин тавонист имтиёзи баданро соҳиб шавад, аммо дар идома ҳариф фаъол гашту ҷавоб гардонд. аз як зидди ҳамла Гулхумор бисёр зиракона рақибашро ба паҳлӯ афтонду то анҷоми вохӯрӣ ин натиҷаро ҳифз карда тавонист. мураббиён низ дар вақти баромади шогирдонашон ба ҳар кадоми онҳо маслиҳатҳои муфид ва барои натиҷаи даставӣ онҳо зиёд кӯшишҳоро ба харҷ медоданд. варзишгароне ки дар ин мусобиқа ҷойҳои намоёнро мегиранд ба мусобиқаи чемпионати Осиё сафарбар мешаванд ва талоши ҳар варзишгар дар ҳамин мусобиқа ҳамин аст ки дар ҳамин мусобиқа сазовори ҷои аввал гардад. финали вазни 63 килограмм Оминаи Хайруллоро аз дастаи хатлон 2 бо Фотима Исандбоева аз дастаи хатлон 1 ба ҳам овард. рақобат бо талошҳои ҳарду оғоз гардида барои ба даст овардани ҷои аввал ҳам Фотима ва ҳам Омина марҳилаи душворро пушти сар намуданд. дар ин нерӯсанҷӣ Фотима аз худ маҳорати олӣ нишон дода бо 3 имтиёзи бадан ғолиб гардид ва нишони тиллоро соҳиб шуд. тӯли 6 сол шуд машқу тамрин мекунам. ман бори сеюм аст ки дар чемпионати куштинги миллӣ ҷои ифтихориро ба даст меорам. ду ҳарифи худро шикаст додам. ҳарифи финалиам душвор буд заданаш. ман бо ду имтиёзи бадан ӯро шикаст додам ва ман бештар устодам дастгирӣ мекунад. маро устодам ба ин зинаҳои баланд овард. ман дар ин ҷо баромад кардам. устодам хеле хушҳол аст ман ҷои аввалро гирифтам. баъди анҷоми сабқатҳои финалии 3 вазни духтарон рақобатҳои ниҳоӣ миёни писарон дар 9 вазн баргузор гардид ва ҳунарнамоии ҷолибу диданӣ дар вазни 46 килограмм Умар Бобуалиев аз дастаи хатлон 2 бо Рамазон Шодиев аз дастаи Рашт ба финал баромаданд. дар рақобати барои медали тиллои ин вазн Умар тавонист аз худ маҳорати олӣ нишон дода сазовори ҷои аввал гардад.
рақибаш бошад нишони нуқраи чемпионати тоҷикистон миёни наврасонро ба даст овард. медалҳои биринҷиро Билол Ҷамолов бо Маҳмуд Бобуалиев соҳиб шуданд. паҳлавонони навраси тавонманд бештар дар ду дастаи хатлон мушоҳида мешуд ва зиёд роҳхатҳои финалиро маҳз онҳо ба даст оварда буданд. мусаллам аст ки ин ҳолат барои бештар мушарраф шудани куштингирони дастаи хатлон ба нишонҳои мусобиқа имконияти бештарро фароҳам меорад. дирӯз вазнҳо аз 46 килограмм то вазни 65 килограмм идома кард ки дар ҳамаи вазнҳо зиёда аз 40 нафар буд. аз ҳама вазни бисёр вазни 46 килограмм 50-55 хело ҳам бо шиддат гузашт ки ғолибон бо 5 рақибои худ ғолиб омаданд ва беҳтаринҳои онҳоро мо ҷудо намудем ва дар оянда дар мусобиқаҳои байналмилалӣ сафарбар менамоем. дар ин чемпионат дастаҳои хатлон 1-2 ва шнтм хело ҳам баромадҳои хуб карда истодаанд. аз дастаи душанбе на каме хубтар иштирок карданд. фақат хатлон 1 ва 2 ва шнтм медалҳоро ба даст оварданд ва мо аз онҳо ҷудо намуда шомили даста менамоем. ма фикр мекунем чанд ка мусобиқа бача бисёр баромад кунам ка хуб мешавад, бо як чизи хуб ёд мегира. мумкин як ҳолатҳое мешавад ки мо дар толоромо намекунем. инҷа бо бачаҳои ҳархеларо мебинанд як чиз ёд мегиранд. мо хоҳони онем ки хеле чорабиниҳо зиёд шаванд. аввал раҳмат ба муҳтарам ҷаноби олӣ пешвои муаззами миллат ва муҳтарам раиси шаҳр ки ҳамин чорабиниҳоро гӯштини миллии моро дастгирӣ карданд, ҷаҳонӣ карданд. умед аз он дорем ки зиёд мешаванд. навҷавонҳои мо ба варзиш дилбанданд, ҳар як корои ғайр мегарданд, ба ҳар гурӯҳи эксмилсӣ дохил намешаванд. ман фикр мекунам варзиш чизи беҳтарин аст. ҳоми ба варзиш дил мебанда касал намешавад, пешравиш хуб мешавад. яке аз иқдомҳои дигар ки аз ҷониби мураббиён ва масъулони дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ гирифта шудааст ва аллакай натиҷаи дилхоҳро ба бор овард, ин ҷалби бештари духтарон ба риштаи гӯштингирӣ мебошад ки дар оянда метавонад заминаи мусоид барои пешрафти гӯштингирӣ миёни бонувон гузошта бошад. тӯли 2 сол мешавад ки мо клуби гӯштингирии худамонро алоҳидаги бонувонро ташкил кардагем. қариб 30 нафар бону духтарони аз 7 сола то 15-16 солара қабул кардагем. дина ба ҳамагон маълум шид ки ҳам бону духтарони мо дар вазни 44 килограмм бошад. бону духтари ман ниёзова Самира чемпиони вазни 44 килограмм гашт ва Ёқубҷонова Бибисоро бошад дар вазн ҳамин вазн дар вазни 44 килограмм ҷои дуюмро гирифт ва дигар бону духтари ман бошад Рухшона Шокирова Рухшона сазовори ҷои сеюм шуд ва дигар духтарам бошад дар вазни 52 килограмм сазовори ҷои сеюм гашт. барои ба даст овардани медали тилло дар вазни 50 кило ду паҳлавон аз дастаҳои хатлон 1 ва 2 Амрулло Мирзоев ва Пардабой Артиқов бо ҳам нерӯсанҷӣ карданд. рақобати онҳо бо талошҳои тарафайн оғоз гардид ва ҳарду то ба охир барои ғолиб омадан кӯшиш карданд. билохира Амрулло тавонист ки дар лаҳзаҳои охир бо имтиёзи ҳалол ғалабаро ба суди хеш ба анҷом расонад ва унвони чемпиони Тоҷикистонро миёни наврасон дар соли 2025 соҳиб шавад. барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоии вазни 55 килограмм Мухторзода Муҳаммадсолеҳ аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ва Ҷонибек Мирзоев аз дастаи Душанбе 1
ҳар ду паҳлавонон тавонистанд ки ба ҳамаи рақибонашон ғолиб омада ба марҳилаи асосии мусобиқа роҳ ёбанд. дар рақобат барои ба даст овардани нишони тилло муҳаммад солеҳ тавонист бар амрулло пирӯз шаваду медали тиллоро моли худ намояд. сармураббии мунтахаби наврасони тоҷикистон наврӯз каримзод низ ҳунарнамоии ҳар як паҳлавонро дар алоҳидагӣ таваҷҷӯҳ мекард ва барои ҳайати мунтахаби куштингирони тоҷикистонро интихоб кардан нафарони арзандаро ҷӯё буд. имрӯз мо аз ин вазнҳо аз ин наврасон дастаи мунтахабро ҷудо мекунем ки дар оянда мусобиқаҳои байналмилалӣ мегузорад. ҳамин варзишгарон номи ватани азизро баланд мевардоранд. хеле ки мо дида истодаем рӯз то рӯз гӯштини миллӣ гӯштингирӣ рушд карда истодааст. рӯз то рӯз дар сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ шуда истодааст ва хеле ки шумо дида истодаест чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ гузашта истодааст ва боз дар оянда кӯшиш мекунем ки байни наврасон ва ҷавонон мусобиқаҳои байналмилалиро зиёд кунем. дар финали вазни 60 килограмм бошад шериф нуруддин намояндаи шаҳри душанбе 1 ва искандарзода юсуфҷон хатлон 2 бо ҳам рӯбарӯ шуданд. рақобати ин ду ҷуфт бисёр диданӣ буд, зеро ки ҳар ду ҳам баҳри ба даст овардани нишони тилло то ба охир мубориза бурданд. дар лаҳзаҳои охири нерӯсанҷии нуриддин аз як ҳолати пайдошуда самаранок истифода намуд ва соҳиби имтиёзи паҳлӯ гардид. ҳарчанд дар идома талошҳо аз ҳар ду ҷониб идома ёфт, аммо натиҷа бетағйир боқӣ монд. барои шоиста доварӣ намудан ва қарорҳои мушаххасро қабул кардан системаи вар дар чемпионати имсола низ фаъол буд ва ҳар як лаҳзаи аз диди доварон дурмондаро нафарони дар пушти вар буда аз назар мегузарониданд ва қарорҳои ниҳоиро мебароварданд. чӣ тавре ки мушоҳида шуд, якчанд доварони ҷавон низ ба ҳайати доварони марказ рақобатҳоро ҳакамӣ менамуданд ки ин ҳам метавонад заминаи мусоид гузорад то ки дар оянда ин доварон касбияти худро такмил диҳанду ба сатҳи нав бароянд. ҳамчун сардовар ман мушоҳида карда истодам дар як сатҳи хуб баргузор карда шудааст. дар ин мусобиқа доварони байналмилалӣ ва доварони ҷумҳуриявӣ қувозмоиро доварӣ карда истодам. ҳарчанд мо доварони ҷавонро ҷалб намоем, ба онҳо омӯзонем то ки сатҳи доварӣ аз ин ҳам боз хубтару бештар шавад. дар финали вазни 65 килограмм мирзо раҳматзода муштабо намояндаи суғд бо ғафуров муҳаммад намояндаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ қувозмоӣ намуданд. аз ибтидо ҳар ду мехостанд ки натиҷаи шоистаро ба даст биёранд, аммо маълум шуд ки қувваҳои ҳар ду баробар аст. танҳо як имтиёзи бадан тақдири нерӯсанҷии ин ду паҳлавонро ҳаллу фасл намуд. муштабо аз ин партофи худ тавонист ки ба унвони чемпионӣ бирасад. финали вазни 71 кило бо рақобати доргаев саидшоҳ душанбе 2 ва сафар абдулло намояндаи хатлон 2 бисёр ҷолибу диданӣ сурат гирифт. ҳар дуи паҳлавон то расидан ба марҳилаи финалӣ рақобатҳои мушкилро пушти сар намуданд. барои медалҳои тилло мубориза миёни ин ду паҳлавон бо ҷидду ҷаҳд доир гардид ва ба ғалабаи саидшоҳ хотима ёфт. хеле ҳарифони пурқудрат буданд. мо тавонистем ки 5 ҳарифи худро мағлуб карда сазору медали якум гардем. бале, ман бо ҳамроҳии мураббиам Лоиқов Разиялло
омодагии худро ҷиддӣ дида ба ин мусобиқа тавонистем ки сазовори медали якум гардем ва мо кӯшиш мекунем ки дар берун аз Тоҷикистон парчами Тоҷикистонро баланд бардорем. сипас рақобати ниҳоии вазни 78 килограмм миёни Лоиқов Муҳаммад намояндаи шаҳри Душанбе 1 ва Мисоков Садам намояндаи шаҳри Душанбе 2 баргузор шуд. муборизаи ин ду паҳлавон низ барои унвони қаҳрамонӣ бо талошҳои зиёди ҳарду сурат гирифт. баъди кӯшишҳо ва талошҳои варзишгарон Муҳаммад тавонист ғолиб шаваду медали тиллоро ба гардан овезад. ما با استادمان مشق تمرین‌های خیلی زیاد کرده و در این مسابقه سزاوار جای اول گشتم. می‌خوام در دیگر مسابقه پرچم خود را بالا بردارم. حریفان خیلی سخت بودن. مشق تمرین ما خیلی زیاد بود و به همین سبب شد که ما غالب شدیم. рақобат барои медали тиллои вазни то 86 килограмм миёни Камолов Суҳроб аз дастаи Хатлон 1 ва Эмомов Саёвуш намояндаи Душанбе 1 ҷолибу диданӣ сурат гирифт. дар оғози нерӯсанҷӣ Суҳроб тавонист ки соҳиби имтиёзи ҳалол шаваду медали тиллоро ба гардан овезад. нишонҳои биринҷии ин вазнро ду намояндаи шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ Додов Шаҳрулло ва Одиназода Хушбахт моли худ карданд. مربی زیر از سنقول محمود ارنظر محمد امین در زیر دست آنها تیاری دیده در این مسابقه جای اول گشتم، چمپیون تاجیکستان گشتم. رقیبان من پرقوت بودند. از همه وزن رقابت فینالی شد. нерӯсанҷии ниҳоӣ миёни сангинвазнҳо бошад бисёр диданӣ хотима ёфт. Раҷабов Баҳодур аз дастаи Хатлон 1 ва Шарифзода Абдурафе аз дастаи Душанбе 1 ба марҳилаи финалӣ роҳ ёфтанд. дар рақобати ниҳоии ҳарду ин паҳлавонон баҳри ғолиб омадан кӯшиш карданд ва дар ниҳоят Баҳодур тавонист ки рақибашро бо пушт афтонаду имтиёзи комили ҳалолро ба даст биёрад. пеш аз мусобиқа омодагиҳо хуб буданд ва дар дасти ва устодам Сафарали Баротов тамрин мекардам, омодагӣ медиҳам ва рақибон хуб буданд. якумаш аз шаҳри Кӯлоҳ буд, дуюмаш аз шаҳри Душанбе ва рақобати финалӣ ҳам аз шаҳри Душанбе буд. хоҳиш зиёд шудааст ва албатта ки машқҳояи моро дучанд карда омодагиҳоро хуб мекунем. баъди рақобатҳое ки миёни 340 варзишгар ва ҳатто бештар дар ин варзишгоҳ дар ин майдон доир шуд, ҳамакнун беҳтаринҳо ва сазоворҳо ба ин минбари ифтихорӣ баромаданд ва онҳо ҳамакнун метавонанд Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ шоиста ва арзанда муаррифӣ намоянд. мо барои ин варзишгарон бароро иқбол хоҳонем. инҷо нашри навбатии барномаи мо ба анҷом мерасад. хайр.